ҳамада салом дӯстон, хуш омадем ба канали Азам блог. Видеоролики имрӯзаи мо дӯстон дар бораи ҷинҳо ҳаст, дар бораи чизҳои даҳшатнок. марҳамат дӯстон, касе ки аз ҳамин ролик наметарса ҳамон одамо тамошо кунанд. мо бошад сар мекунем. тайёре дӯстон? рафтем. ин видеоро дӯстон дар Китай ба навор гирифтанд. имрӯз чӣ хеле ки мо дида истодаем дӯстон, ҳаво боронӣ аст ва якчанд лаҳза пас дар осмон чизе пайдо мешавад ки ба мисли одам аст ва бинед дӯстон ки ӯ чӣ кор мекунад. дар ин видеоролик бошад дӯстон, шумо чизеро мебинед ки ба чашмони худатон бовар намекунед. аз даруни об ба лаби соҳил чизе мебарояд ки шабеҳи инсон аст, лекин олимҳо то ҳол намедонанд ки ин чӣ гуна махлуқ аст. ин видеоролик дӯстон ба монтаж монанд нест, лек ба ин бовар мекунед ё ин ки не, ин кори шумо аст. дар роҳ аз таги замин як махлуқи азимҷусае мебарояд ки пару бол дошт ва дар болои як мошин мезанад ва то ҳол олимҳо кофтукоп доранд ки ин чӣ гуна махлуқ аст ки то ҳол мо ягон бор ӯро надида будем. ин видеоро ду ҷавон ба як ҷои кӯҳна медароянду дар он ҷо ба навор мегиранд ва дар камераи онҳо як чизи аҷоиб ва тарснок меафтад. хубаш дӯстон, биёед бо диққат видеоро тамошо мекунед. одаме ки ин видеоро ба навор гирифтааст мегӯяд, ман дар ҳақиқат зомбиро ба навор гирифтаам, лекин дар ин ҷо баръакс аст. чӣ хеле ки мо дар киноҳо мебинем, зомбиҳо одамҳоро пайгирӣ мекунанд, лек дар ин ҷо зомби аз одамҳо гурехта истодааст. дар ин ҷо бошад дӯстон, бинед ки ин духтар бо ду куклаи худ бозӣ дорад, аммо вақте ки духтаракро ҷеғ мезананд, яке аз куклаҳо ба тарафи духтар нигоҳ мекунад. Sara, vem comer! Tá bom! ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. бовар дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба канали мо ҳатман подписатсия карда зангвачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда, дар паноҳи Аллоҳ.